Шомиди Руздар, но я и долгопрудный является Москва, хобгой бист мужри тужик сухтаву хокистар шут. Корбаруни озоди видео буфери содани навор гуфтанд сухтор замони сарзат ки мужирон дар хона будан. Хамай онхо наджоди уфтанд. Сухтор дар мачму се хона ро фаро гирифта, мошинхои оташ нишони тахрибан дар 4 саат алангаро хомуш кардан. Се рузи пеш дар ноеи Раменской вилояти Москва низ иқоматгои мувақати мужирон оташ гирифта 8 нафар баҳлокат расид. Бархе расонаҳои русӣ нахуст гуфтанд қурбониҳо туҷиканд, баъдан дақиқ шуд ки шаҳрвандони Ветнам мебошанд. Гуфта мешавад шароити номуносиби зисти мужирони корӣ дар русия ва риоя нашудани меъёрҳои бехатарӣ дар ҷои кор ва макони зист бисёр вақт боис ба сар задани фоҷиа мегардад.